давлат ҳукумати кишвар бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ ва баланд бардоштани истеҳсолоти дохилӣ пайваста соҳибкоронро дастгирӣ намуда баҳри фаъолияти онҳо шароити мусоиди корӣ муҳайё гардидааст. аммо санҷишҳои мақомоти корҳои дохилии пойтахт нишон доданд на ҳама соҳибкорон талаботу меъёрҳои бехатариро ҳангоми истеҳсоли маҳсулоти истеъмолӣ риоя мекунанд. аз ҷумла шаҳрванд нарзиқулов илҳомҷон аъзамқулович санаи таваллудаш 1973 истиқоматкунандаи ноҳияи шомансур маҳаллаи қуштепа ки аз соли 2018 дар манзили истиқоматиаш бо ташкили корхона таҳти унвони меҳроб ба истеҳсоли ҳасиб машғул аст, қоида ва меъёрҳои санитарӣ ва ҳангоми истеҳсол талаботи бехатарии озуқавориро риоя намекардааст. ҳангоми санҷиш муайян карда шуд ки номбурда дар баробари истифодаи гӯштҳои пастсифати мурғ ҳамзамон ҳасибҳои муҳлати истеъмолиашон гузаштаро дубора коркард намуда бе санаи истеҳсол ба фурӯш мебаровардааст. шумо чӣ кор мекунед аз мағозҳо ки муҳлати истеъмолаш гузаштагӣ аст бо дубора бармегардад чӣ кор мекунед? сифатш камтар беза мебурад намеравад мегарма метад дуюм бора мезанем даира ба истеъмолкунандагон зарар намерасонад? зарар мерасонад. дар натиҷаи аз назаргузаронии анбори нигаҳдории маҳсулоти корхонаи мазкур 670 килограмм гӯшти пастсифати мурғ ва 300 килограмм ҳасиб мусодира ва несту нобуд карда шуданд. ҳамзамон зимни санҷиш муайян карда шуд ки номбурда дар коргоҳи худ аз қувваи барқи манзили истиқоматӣ ба манфиати тиҷорат истифода намуда аз пардохти ҳаққи истифодаи он ба маблағи 1600 сомонӣ ба буҷаи давлат зарар расонидааст. ҳоло нисбати нарзиқулов илҳом тибқи талаботи моддаи 209 ва 294 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишоти пешакӣ ҷараён дорад.